Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон. Дар номерҳои поёнбудаи мо нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Гипразем, маҳаллаи Навбаҳор 2. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ҷо аст дӯстон, соколни этаж. Бинои 6 ошона, хона дар сокол якум полу подвалда қарор дорад дӯстон. Як дар хона 45 квадрат. Ремонташ нест дӯстон. Поёнтарак мактаб. ҳозир дар омада хонаро ба навор мегирем дӯстон. Сари роҳда инҷо камтарак ҷазира аст дӯстон, инҷоро мақсад тоза мекунам. Хоб, медароем рост аз бари бино мешавад дараш. Ростаки ана ҳаминҷо дари главни мешавад дӯстон. Дари главни под обой шпаклёвка кардаган якум ана ми хонаи калон аст. 45 квадрат гуфтем. Ду тиреза аз бари бино, ана лестницае ки дидем аз бар буд. Монтажои свет гузарондагиан дӯстон. Як хона сайрода, як ҳоҷатхона кардагиан, як душевой торик аст дӯстон камтар. Инҷо бошад як кухни. Дастрошна фурӯхта мешавад дӯстон. Хона, ростаки кухни, инҷо бошад душевой ва ҳоҷатхона. Хоб дӯстон, наша гап мезанем ноҳияи Сино, Гипразем, маҳаллаи Навбаҳор 2, бинои 6 ошона, хона дар соколни этаж қарор дорад. Ана соколни этажа дӯстон. Бинои 6 ошона аст. Як дар хона 45 квадрат, нархи ин хона 130 000 срочна, боз муомила дорад. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. номерои телефон 003 30 15 54. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон, маълумоти пуррара соҳиби мулк медиҳад. 130 000 боз муомила дорад дӯстон. хоб, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.